Ин зани 83-сола аз тақдири норӯшани набирааш нигарон аст. Бо гузашти қариб 3 моҳ аз боздошт наметавонад ӯро бубинад. Омадианг инами кампире, ки 2021 съёмка кард, ай шаҳри Ваҳдат омадиян, лату кубуш кардиян, рӯрӯи замин кашидиянша ина. Шаҳбози Шарифбек дар ин навор, ки 15 октябри соли гузашта ба шабакаҳои иҷтимоӣ роҳ ёфт, аз шеваи ба артиш бурдани бародар ва латукуби бибиаш шикоят дошт. Бародарро ба артиш бурданд ва Шаҳбозро дар пайи нашри навор боздошт кардаанд. Таводор дар мутрока кор мекунад. Ранги ҳамон одамо вор мера, дар рӯ як устал устул месист. Дар мутрока кор мекард. Хай, ман катар давление кшидам, ҳам духтар ки мо давление дадам, вале бой духтар ман давление кшида. Хай, дорво ман меовард. Ба ҳамо диёти дорвои мана ду нун мешид, се нун мешид, меовард. Ман бибиҷон мегум, на бихо. Мега, охе, бибиҷон, ман дар куҷо кор кунам, ки ҳаме бибима сер кунам? Майли, мо кӯдакем, ёше мегардем. Охе, бибин, пира чӣ мекунам? Ана додан некару дору. Яъне ки ягона ноновари хона, ягона нигоҳ мекард, Шаҳбоз. Ҳами Шаҳбоз буд. Биби Шаҳбоз дар 30 километрии шаҳри Душанбе, дар деҳаи Одилии ҷамоати Симиганҷи шаҳри Ваҳдат ҳамроҳ бо духтару набираи мактабхонаш ба сар мебарад. Рӯзонам бисёр бади бад. Чикор кунам? Донма, ба чӣ бугум? Охе, я амориста барат дошта бошам, ҳеч ка надорам бесоҳибам. Ман бурам дар пеш ба як гардани кат кунам. Як ани ҳамин духтарам, як кӯдаки тачано болиқ мактаб мехонад, мактаба парида. Мегам, бира мактаб, мегам, намехонам, то акама набурорам. Мегам, ман мактаб намерам, мактаб намехонам. Гадои мекунам, ба манам оварда додиян, ма оварда талховаи бомакова. Талошҳои ӯ барои дидори набирааш бенатиҷа мондаанд. Ҳамин духтарам рафта, ду бор коғаз дода, ҳам бачае ки ҳоле чеш гирифтагия, ҳамин коғаз дода, ду бор даромада дидаша. Ман худам надидамша. Яке ки чара гирифта баъд мерата, намешам, худам гиря мекунам. Ҳамнуда мегардам, гиря мекунам. Чера рӯз ки меояд ба пешам, охир ана худам надидам, тамоман надидам. Ягон бор талош кардем, ки рафта биненаш? Талош кардем, аммо коғазам надорам, коғаз надорам, бе коғаз намемонам ку. Шаҳбози Шарифбек ятими кул буда, то ҳол хонадор нашудааст. Қаблан манобеи Радиои Озодӣ гуфта буданд, ки рӯзи 26 октябр нисбати ин ҷавон бо иттиҳоми ифротгароӣ аз тариқи интернет парвандаи ҷиноятӣ боз шудааст. Бибиаш мегӯяд, ба ифротгаро будани набирааш бовар надорад ва аз мақомот талаб дорад, ҳар чӣ зудтар ӯро раҳо кунанд. Баъзе ҳуқуқшиносон, ки навори норозигии Шаҳбозро аз амалкарди мақомот дидаанд, бар ин назаранд, ки оғози парвандаи ҷиноятӣ нисбати ӯ беасос аст. Чунки дар ҳаракатҳои ӯ ягон амалҳои экстремистӣ ва ифротгароӣ дида намешавад. Оғози парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи ифротгарӣ нисбати Шаҳбоз аз он дарак метиҳад, ки дар Ҷумҳурии Тоҷикистон нисбати ҳар як шаҳрванде, ки ҳуқуқ ва манфиатҳои худашро ҳимоя менамояд, аз адолат, ҳақиқат ва аз болои ягон амалҳои ғайриқонунии мансабдорон шикоят кунад, нисбати ӯ бо моддаи ифротгарӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда мешавад. Дар додгоҳи шаҳри Ваҳдат гуфтанд, парвандаи Шаҳбоз ҳанӯз ба ин ниҳод нарасидааст ва он дар мақомоти умури дохилӣ дар баррасӣ қарор дорад. Дар шӯъбаи корҳои дохилияи шаҳри Ваҳдат аз шарҳи парванда худдорӣ карданд, вале ин зан, ки чашм ба роҳи набирааш аст, мехоҳад ҷузъиёти парвандаро донад.